салом алейкум, бо шумо ҳастам хушинос Ширин Иброн ва зиёд саволҳо додан ва ба ман илтимос карданд ки яъне ба прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна мо ариза пешниҳод кунем аз дигар давлатҳо ё аз ҳамон Тоҷикистон ба воситаи интернет. ман имрӯз ба шумо мефаҳмонам, ана ин прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва шумо фаромӯш накунед ки дар ҳамин Яндекс ҳама вақт дароед чизе ки нависед мебарояд. Яндекс дар омадед прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон нависед, ана ин найтиро зер кардед, ҳамин саҳифа мебарояд. ҳамин саҳифа ки баромад, мана ина зер мекунед, ина ки зер кардед, мана ҳамин навиштаҷотро саҳифаи асосии прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон мебарояд. мана имрӯз бинед ҷумъа аст, 5 феврал 2021 сол аст. ин прокуратураи генералӣ аст, тоҷикӣ ба забони тоҷикӣ пурра навишта шудааст. метавонед хонед, истифода баред. мана куҷо ки ба шумо лозим аст марҳамат дароед. аммо ба мо айни ҳол лозим аст интернет қабулгоҳ. мана боз интернет қабулгоҳро зер мекунем, мана ҳамин саҳифа мебарояд. шумо ба номи кадом, ба номи прокурори, агар генерал ба номи худи прокурори генералӣ нависед, мана ин прокурори генералӣ аст, мана Раҳмон Юсуф Аҳмадзод дидед. ин прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон аст, айни ҳол дар вазифа аст. ва шумо агар ба номи ин нависед, мана ҳаминҷа ном насабашро менависед, вазифаашро менависед. ба номи агар муовинон нависед, ҳаминҷа ном насабашро менависед. ана инҷо бинед насаб, ном ва падари шахси муроҷиат кунанда, ҳамаш ба тоҷикӣ ба шумо маълум аст. мана адреси шумо, нишонаи шумо, матни муроҷиатро инҷо менависед. чӣ дархост доред, ариза доред, шикоят доред, инҷо кӯтоҳ, мушаххас, пурмазмун менависед ва почтаи электронӣ ҳатман бояд дошта бошед. почтаи электрониро инҷо менависед. ана инҷа боз телефони худро менависед, насаби худро менависед. файл ҳамроҳ кунед, яъне чӣ ҳуҷҷате доред, ҳамроҳи паспорт, сурати паспорт, ҷои сурат, ҷои қайд ва ягон далел доред, ягон ҳуҷҷати исботшаванда доред, ҳамроҳ ба ҳамин аризатон равон мекунед. ана инҷа ирсолро зер мекунед, аризаи шумо меравад ба ҳамин мақомоти прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мебинам боз дар ҳамон электрони почтаи шумо ҷавоб мегардонанд теста. ва дар ҳамин саҳифа боз шумо метавонед ки дигар мақомотҳоро, дигар вазоратҳоро бинед. метавонед ки мана бинед, мана ҳамаи анамон даже векеде вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, агенти назорати давлати молиявӣ, мана мубориза ба коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, агенти назорати маводи нашъадори мана назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, мана агенти умури назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, хадамоти гумруки назди ҷумҳурии Тоҷикистон, мана кумитаи андоз назди. агар ҳамин мақомотҳо ба шумо лозим бошанд, марҳамат зер мекунед, ҳаминро бемаълул ба инҳо низ муроҷиат мекунед. айни ҳол шумо прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистонро пурсидед. ман ба шумо мана саҳифаи асосии прокуратураи генералиро фаҳмондам. ба забони тоҷикӣ аст, метавонед пурра бинед, истифода баред. саволҳо бошад, марҳамат дар поёни ҳамин видео комментария нависед, тезтар ҷавоб ба шумо мегардонам. ва видеоро падилитса кунед, фиристонед, то ки дигар ҳамватанони мо инро бидонанду сарсону саргардон нашаванд. дар кадом давлате ки бошанд, марҳамат муроҷиат, ариза, шикоят чизе доранд, ба прокуратураи генералӣ бемаълул пешниҳод кунанд, муроҷиат кунанд. дар амони худованд бошед.